ҷиноятҳои алоқаманд ба қочоқи маводи мухаддир ба амният ва суботи комил, оромиву осудагии ҷомеа ва саломатии ҳар як фарди ҷомеа хатари ҷиддӣ доранд. ҳамасола дар натиҷаи роҳандозии фаъолияти гусурдаи кормандони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ аз ҷумла Кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ миқдори зиёди маводи нашовар мусодира гардида, интиқолу паҳншавии минбаъдаи он дар ҷумҳурӣ ва қаламрави дигар кишварҳо пешгирӣ карда мешавад. танҳо бо роҳи баландбардоштани сатҳи маърифатнокиву ҳуқуқии аҳолӣ, гузарониндани корҳои тарбиявию фаҳмондадиҳӣ ва муборизаи дастаҷамъона, паҳншавии маводи нашовар дар ҷомеа пешгирӣ ва решакан мегардад. ин мубориза талошҳои муштараки аҳолӣ, ҳушёриву зиракии сиёсӣ ва ҳамкории мутақобилан судмандро бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ тақозо менамояд. дар идомаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ҳолати дигари қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи нашовар ошкор ва пешгирӣ гардид. зимни чорабинӣ аъзои гурӯҳи Нашаҷалоб Шаҳрванд Ташаев Шерзод Шарофиддинович, санаи таваллудаш 1996, зода ва сокини деҳаи Саричашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боздошт гардид. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии ӯ дар деҳаи Сарчашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода аз махфигоҳ дар 3 бор халтаи полиэтиленӣ дар ҳаҷми махсусан калон маводи нашовар дарёфт ва мусодира карда шуд. дар рафти чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ муайян карда шуд, ки Ташаев Шерзод Шарофиддинович гурӯҳи муташаккили ҷиноятии Нашаҷалобро таъсис дода, бо истифода аз имкониятҳои ҳаммаслакони ҷиноятии худ Сапаров Шойберди Очилдиевич соли таваллудаш 1986, Бойқулов Азамат Абдураҳмонович соли таваллудаш 1991 ва Қодиров Ҷасур Салимович соли таваллудаш 1997, зода ва сокини деҳаи Сарчашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода маводи нашадорро мунтазам дастрас намуда, мақсад доштааст бо истифода аз минтақаҳои осебпазири хатти сарҳади давлатӣ онро ба кишвари ҳамсоя интиқол диҳад. Шойберди занг зад, гуфт ки тарафи Шодмонқозоқ рафта мерай, гуфт 3 адад қобча маводи мухаддир буде. ман гирифтам, хонаи худ ҷамоати 10-солагӣ деҳаи Сарчашма бурдам. хонада мондам маводи мухаддира. рӯзи 6 август ва мана амнияти шаҳри Турсунзода дастгир карданд. бо пурсидан ки маводи мухаддир дар куҷо аст, гуфтам ки дар хонаи худам истодааст. ҷойша гуфтам, баъд рафтан гирифтем. ташхиси ихтисосии шуъбаи экспертизаи судии агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муайян намуд, ки маводи мухаддири мусодирашуда навъҳои ҳашиш ва афюн буда. вазни холисаш 45 килограммро ташкил медиҳад. оид ба ҳолати мазкур аз ҷониби раисати тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д ва 289 қисми 3 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад. қайд кардан ба маврид аст, ки моҳи июни соли ҷорӣ 3 нафар аъзои ин гурӯҳи трансмиллии Нашаҷалоб, Эшмуродов Шоймардон Нарқузиевич, Бойқулов Одилҷон Абдураҳмонович ва Худойбердиев Ҷуманазар Маҳмадрахимович бо 70 килограмм маводи мухаддир боздошт гардида буданд, ки тафтишоти пешакӣ нисбат ба онҳо идома дорад. имрӯз масъалаи мубориза бо маводи мухаддир бояд ҳамчун мубориза барои наҷоти фарҳангу ҳувият, асолати миллӣ ва ояндаи ҳар миллат дониста шуда. ҳеҷ фарди солимақлу бо фарҳанг аз иштироку саҳмгузорӣ дар пешгирии қочоқ, муомилот ва паҳнсозии маводи нашадор худро набояд дар канор гирад. кӯмаки беғаразонаи хешро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷиҳати аз байн бурдани омилони ҷиноят ва дар маҷмӯъ решакан кардани ҷинояткорӣ дариғ надорад.